Уникальная формула таблеток Пардифен действует комплексно при головной боли, боли в суставах, воспалении и простуде. Пардифен. Не дай боли ни одного шанса. Ассаламу алайкум, бинандаҳои азиз, мухлисони футбол. Имрӯз кишварро мустақиман тамошо кунанд. Имрӯз миллипӯшони мо бо либосҳои сафед бозӣ мекунанд. Дастаи кишвармон тамошо кунам. Дарвозабон рақами 23 Муҳриддин Ҳасанов аст. Рақами 3 Содиқдин Аҳтамов, инҳо дифогарон ҳастанд ва дар маркази бошад. Хуб, ҳайти дастаи Лаос дар бозии имрӯза дарвозабон рақами 12 санахаи 8 Чандвавих Хотмуанфон рақами дар таърихи мавҷудияти худ бори шашум дар бозии интихобӣ иштирок мекунад ва боре ҳам даста ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё рӯхат нагирифта. Сар карда соли 2020 Фатулло Олимзода партоби хеле баланд ба ҷаримагоҳ ва аввалин зарба дар дақиқаи 7-уми рақобат Манучер Сафаров партоби хеле баландию ба Рустам Соиров. Ҳоло дарвозабони Лаос ба пеш мебарад. Рустам Соиров мавқеат барои ӯ партоб ва бояд зарба иҷро мешуда аз ҷониби Шаҳром. ҳамлаи бозигарони мо фурсат барои Фатулло Олимзода, зарбаи ӯ ва тӯбболотар дастаи Лаос аст. Партоб ба ҷаримагоҳи дастаи Лаос ва фурсат барои бозигарони мо. Боз як имконияти дигар. Иншаҳр Сафаров имконияти идома додани ҳамла ҳаст. Партоб ва чӣ гуна имконият ҳам дар гурӯҳҳои дигар сурат гирифта истоданд. ҳоло фурсат барои бозигарони мо. Амадони Камолов зарба мезанад. Соли 2015 ҳам дастаи олимпии кишвар дар бозии интихобӣ вол як вазъияти бисёр хафнок. ин аввалин фурсат барои дастатуб расида натавонист. танҳо Манучер Сафаров берун аз ҷаримагоҳ муваффақ шуд ки тӯбро гирад. ҳоло партоби Шӯҳрат Элмуродов ва дарвозабони Лаос иштибоҳ мекунад. беҳтарин кардааст ва пас ба суроғҳои ноаниқ ва инҷо иштибоҳ мекунад дарвозабони дастаи Лаос. Дигарони мо Алиҷони Айнӣ партоби хуби ба Манучер Сафаров имконият ва Манучер инҷо зарбаи Амадонӣ ба куҷо меравад. Алиҷони Айнӣ ҳамлаи мо дубора идома мекунад тавассути капитани даста. Зарба иҷро мешавад аз ҷониби Рустам Соиров. Баъд аз ду бозӣ мавқеи худро барои баромадан ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё мустаҳкам кард. ҳоло як вазъияти бисёр хафнок ва инҷо бозингари дастаи Лаос бо дарвозабони мо 1-1 мебарояд ва муваффақ мешавад. бисёр ҷои таассуф аст бинандаҳои азиз. дақиқаи 54-уми рақобат бозингарони дастаи Лаос муваффақ мешаванд. Ҳасановро фиреб дод ва муваффақ ба голзанӣ шуд. бубинед чӣ гуна хати ҳимоя бидуни бозингарон боқӣ монд. танҳо Содиқ Қурбонов онҷо буд ки ҳеҷ кӯмаке карда натавонист ва бозингарони Лаос муваффақ шуданд ба задани гол. ва медонед чӣ бинандаҳо онҷо дар ҷаримагоҳи мо қарор доранд ва бисёр вазъияти хафнок. зарба зада мешавад. Муҳриддин Ҳасанов заифи Осиё пирӯзӣ дошт. Муқолистон имконият барои Соиров. мавҷи дигари ҳамла сӯи футболбозони мо ва боз як имконияти хуб. Мургашев чемпиони Тоҷикистон аст бинандаҳои азиз. ҳоло як имконияти хуби голзанӣ вале тӯб аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун. зарба аз масофаи дур бенатиҷа. як партоби дигар ба ҷаримагоҳ ва гол. ва гол дар дақиқаи 90-уми рақобат. ҳоло Содиқҷон Қурбонов дифогари дастаи олимпии кишвар ҳисобро баробар мекунад. фурсат ҳаст барои бозингарони мо. Хайлоев сараввал зарба зад. баъдан Манучер Сафаров капитани даста тӯбро зуд ба ҷаримагоҳ ирсон кард ки инҷо Содиқҷон Қурбонов бо сар тӯбро ба даруни дарвоза равон кард. ду дифогари мо ҳоло бубинед дар ҷаримагоҳ қарор доштанд. ҳам меҳрубон қарор доранд ва бисёр имконияти хуб. партоб аз канори майдон. Амадони Камолов имконият барои футболбозони мо. Хайлоев зарбаи ӯ ва гол ва гол. Руслан Хайлоев ҳисоб 2-1 ба фоидаи дастаи олимпии Тоҷикистон. дақиқаи 94-уми рақобат. вас дода наметавонем. вале дар ниҳояти кор ҳама ин самар овард. дар дақиқаи 90 ҳисоб баробар шуд. дар дақиқаи 94 пешсаф шудем. 2-1 ин дастаҳо. ва ҳаминтар бинандаҳои азиз вақт ба анҷом мерасад. тими олимпии кишвар дар рӯзи 9 сентябр таҷлили истиқлолияти кишвари азизамон ғалабаи мушкилу муҳимро барои